салом алейкум подписчикои мошинаи дарздӯзӣ. Мо тасмим гирифтем амрӯз як видео нашоти мошино ҳама намуди мошино ки намедонем инҷа мошинаи ҷакро нишон додасем. Мошинаи ҷакои F4 инаи мошинаи поповӣ дар духшанига кине чӣ қадр зебо аст. Мошинаи CGMC гарантия 1 сол қатъи упаковка доставка дохили шаҳр дар бесплатна. ҷакои F4 ҳам аст, новинка омадаган. Брусои Q5 нав ҳастай, рабочий ҳам аст. номере ки дар болои экрана тамос бигирен, ҳатман ба шумо ҷавоб медем. агар шумо ягон машинаи дорем ки истифода намебарем, хоҳем ки онро фурӯшем, дар ҳамин номерои болои экран буда ҳатман занг занед. брус ина Q5 хати рост, брусои созан, моделҳои новинкаан, гарантия 1 сол гарантия доранд. дар магазин тамоми намуди мошинаҳо ҳастанд. дилхоҳ мошиное ки агар дар магазинҳо набошад, через мақсад заказ ҳам меёрем. ин аст мошинаи Avelok ҷаки ES. ES ин аст столош, мошина рабочая, ҷаки рабочая, лекин гарантия дорад. мошина 100% кор мекунад, состояниш навай. ту ҳамин мегӯи мошинаро ба дидан мегӯи мошина навай, не камтара кор кардаги тамом. гарантия дорад. ҷакои моделҳои хубай, беҳтарин моделҳои. боз дар магазин ҳаст хатои рости Dexio, инами ҳозир айни ҳол нигоҳ дорем. инаи хати ростам новинкаан, моделҳои навш ҳастай, тамоми намудошро меёбем. хатои рост бисёр аст дар магазин, чандин намуд мошино ҳастай. ина столи Dexio, ина ҳамаш аст. хоҳишмандам ҳамин каналда бидроем подписат кунед, лайк монед, то дигаам видео паҳн шавад. ҳаст дараҷаи E4S, яъне Avelok-ои ҷаки E4S. ина нав, ин фақат головкашай, столош дар яъне склад астай, дар амборай, доставка установка дорад дохили шаҳрда. ҳаст дар ин ҷо ина мошинаи ҷакои 4-иштага мешавад, 5-иштага мешавад. ҷакои ами E4S Avelok. боз ҳаст Avelok-ои брус аст. ин Avelok нав, пачка, гарантия қатъи. мошина навай, упаковка аст. ина хитом бинед. хоҳиш мекунам видеода лайк монед, то дигарро видеоро пашн. ина яке аз хатҳои рости беҳтарин байни мошинаҳо ҳамин CGMC. 2 сол гарантия дорад. мабодои моторш месӯзад, ягон чи вайрон мешавад, то 2 сола бепул соз мекунад. ина CGMC дар танаи столшам CGMC, танои оҳан, мошина, тахта, ҳамаша CGMC нестаги. ин мошина фирмаи хеле хуб аст. боз ҳаст Avelok CGMC, ям гарантия дорад. мошина беҳтарин мошина Avelok-ай. ина дарша нигаҳ кунед, чӣ қадр зебо духтесай, чӣ қадр зебо медӯзад, гарантия дорад. хоҳиш мекунам дар ҳамин канали мошинаи дарздӯзӣ подписат кунед, лайк фаромӯш накунед, комментария кунед. хитон медонед ки ҳамин видеоро барои просмотр ресурс гирифтан бояд лайк аввал бигирад. вақте лайк гирифт, видео камтар паҳн мешавад. ҳаст дар инҷа рабочиҳо Avelok-ои ҷуки рабочияй, мақсад Avelok-ои майда ҳам ҳастай, савзакои нав ҳастай, рабочи ҳам аст, ҳама намудаш ҳастай. ина дасти мошинои момагӣ мегӯянд, дастӣ мегӯянд, ина ҳастай. боз аст Avelok-и тупикал, дигару дигар. дар инҷа мошинои пластмассӣ, яъне рӯшное ки барои навшогирдо асосан лозим аст. ин мошинаи ҷаноме мебошад ки 14 оператсия дорад. ина пластмассӣ, 2 сол гарантия дорад. мошина беҳтарин мошинаҳои ҷаноме. чанд намуд моделҳош ҳастайра. ина бо болода ҳастай Home Power, ям мақсад мошинаҳои беҳтарини ранги, падоби ҷаноме, лекин мақсад фирмаи ҷаноме нестаю, падоби ҳамибори монанди ҳамиҳо гилме 14-15 намуд. инҷа қайчи ҳастай барои сехҳо, асосан материалҳои бисёрро пора кардан. фирмаи CGMC беҳтарин ҳами қайчиай, гарантия ҳам дорад. ина бо дигари намуди ҷаноме, ям 14 намуд медӯзад, 2 сол гарантия дорад. ҳатман дар номерои болои экран буда дар тамос шавед, мо ба шумо ҳатман кӯмак медиҳем. инҷа утюгҳо ҳастанд, чанд намуд утюг дорем, утюгҳои паравой, ҳама намудаш ҳастанд. хоҳиш мекунам дар видео лайк монед, обуна шуданро фаромӯш накунед. боз қайчиҳои ручной, ина майдатар, назар ба боло будагӣ майдатар аст. дар
канал обуна шавед, лайк фаромӯш накунед. Агар ягон савол доред ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо ҷавоб медиҳем. ин распашивалка аст магазини CGMC дар дохили шаҳр якум дасте ки мошинаи CGMC-ро меёрад ин хидми моай. ҳатман занг занед, назар ба дигар магазинҳо дида хело арзонтар метавонед. хотиррасон мекунам ки дар видео лайк монед, савол дошта бошед дар комментария нависед. ҳатман ба канал обуна шавед ва колоколчика зер кунед ки то аз видеои нав бохабар бошед. ин магазин, адрес бозори Корвон, рӯ парои парковка, яъне таваққуфгоҳи нав. номеро дар болои экран.